11 феврали соли 1847 дар шаҳри бандарии Милано, штати Огайо, дар оилаи муҳоҷирони канадагӣ фарзанди ҳафтумашон таваллуд шуд, ки ба вай Томас ном гузоштанд. Ин кӯдак то 4-солагиаш дуруст гап зада наметавонист. вақте ки Томас 7 сола шуд, оилаи онҳо ба штати Мичиган кӯчиданд ва Томас ба мактаби ҳамин ҷо ба таҳсилоти ибтидоӣ рафт. вале вай фақат 3 моҳ дар мактаб таҳсил карду халос. зеро рӯзе Томас аз мактаб баргашта омаду мактуберо, ки муаллимааш ба вай дода буд, ба модараш дароз кард. модар мактубро ба даст гирифта онро кушода хонду аз чашмонаш ашк ҷорӣ шуданд. модар сарашро хам карду ва баъд фарзандашро, ки лолу ҳайрон ба ӯ нигоҳ мекард, ба оғӯшаш гирифта гуфт: муаллимаатон навиштааст, ки фарзанди шумо нобиға мебошад, қобилияти баланди донишомӯзӣ дорад ва дар мактаби мо бошад. муаллимоне, ки ба вай дониши дуруст дода тавонанд, нестанд. барои ин мактаби мо хурдӣ мекунад ва ман хоҳиш мекунам, ки фарзандатонро худатон хононед. баъди ин ҳодиса Томасро худи модараш хондану навиштанро омӯзонд. акнун ҳамаи таҳсилро вай дар хона аз модараш мегирифт. Томас ва модараш бисёр ҷидду ҷаҳд карданд ва хондану навиштанро пурра ба хубӣ аз худ кард. Томас ба китобхонӣ майлу рағбати калоне пайдо кард. шабу рӯз китоб мехонд. падару модараш аз китобхонаи шаҳрӣ бошад, ҳар чӣ қадар китобҳоро зиёдтар ки меоварданд, ҳамаи онҳоро Томаси хурдсол ба тезӣ хонда тамом мекард. падару модар акнун ба саволҳои Томас оиди фанҳои математика, физика, химия дуруст ҷавоб ёфта гуфта наметавонистанд. акнун маълум гардида истода буд, ки Томаси онҳо назар ба ҳамсолонаш хеле ҳам ақлу фаҳму фаросати калоне дорад ва қобилияти донишомӯзии баланде дорад. вай акнун аз таҷрибагузаронӣ ва ихтироъкунӣ оғоз кард. барои гузарондани таҷрибаҳо ба вай барои харидани чизҳои зарурӣ маблағ зарур буд ва Томаси хурдсол ба газетафурӯшӣ сар кард. вай дар кӯчаҳо давутоз карда газета мефурӯхт. аз ин ҳисоб барои гузарондани таҷрибаҳояш маблағе пайдо мекард. ҳамин тавр оҳиста оҳиста ба ихтироъотҳо оғоз кард ва чандин ихтироъотҳои замонавиро ба ҷо овард. аввалин шуда лампочкаи тасфонро ҳам ихтироъ кард ва ба он аз ҳисоби нимноқилҳо гузарондани хати барқ ва ҳатто асбобҳои даргирондан ва хомӯш кардани барқро низ худаш сохт. баъди ҳамаи ин Томас пайи ҳам ба ихтироъҳои нав ба нав рӯ овард ва аллакай шӯҳрати ӯ афзун шудан гирифт. агар умумӣ карда гӯем, вай зиёда аз 150 ихтироъоти калонеро кашф карда ба истеҳсолот, ба ҳаёт татбиқ намуд ва дар рӯи олам шахси маълуму машҳуре гардид. акнун Томас шахси сарватмандтарин ва ҳам бисёр ҳам ба ҳурмати Америка гарда буд. баъди чанд соли вафоти модараш, рӯзе вақте ки ҳуҷҷату коғазҳои оилавиашонро аз назар мегузаронид, якбора ҳамон мактуби, ки вақте ки 7 сола буданаш аз мактаб оварда буд, дида монд. мактубро кушода хонд. баъди мактубро кушода хондан,
нафас дар гулӯяш дармонд. аз чашмонаш ашк шашқатор беист ҷорӣ мешуданд. дар мактуб навишта шуда буд: фарзанди шумо Томас бефаҳму бефаросат, хеле зеҳни кунд дорад, қобилияти дурусти донишомӯзӣ надорад. ана аз ҳамин сабаб мо ӯро бо дигар бачаҳо баробар хонондаю тарбия карда наметавонем. хоҳиш мекунем худатон фарзандатонро омӯзонед. Томас чанд вақт дар ҳамин ҳолат истод ва баъди он дафтари ёддоштҳои худро кушода ба дафтараш бо ҳарфҳои калон калон навишт: Томас Алва Эдисон кӯдаки беақлу бефаҳму ақибмондае буд ва маҳз бо бузургию оқилию хиратмандию қаҳрамонии модари бузургаш шахси номдору машҳуру бузургу нобиғии ҷаҳонӣ гардид. модар ин ҳамон шахсест ки ҷойи ҳама шахсро иваз карда метавонад, вале дар рӯи олам ҳеҷ кас ҷойи модарро иваз карда наметавонад.